Ба номи Худованди меҳрубон, бо арзу салом, бо арзи салом ва сипос, бинандагон ва ҳамватанони гиромӣ, ба барномаи худатон «Боз чӣ гап» хуш омадед. Иншоаллоҳ, ҳамроҳи бародар Бобоҷон Қаюмзод муруре ба ҳаводис ва ахбори имрӯз хоҳем кард, ки иншоаллоҳ шурӯъ аз зодрӯзи устод Сафар Абдуллоҳ хоҳем кард. Имрӯз устод Сафар Абдуллоҳ аз донишмандони фарҳехтаи кишвар, ки дар хориҷ аз кишвар зиндагӣ мекунанд, зодрӯз доранд ва мо барои эшон ин зодрӯзро табрик мегӯем ва дуо мекунем, ки Худованд ҳамеша мисли ки буд як ҳаёти пурбор ва зиндагии хуб ва ҳамеша дар ҳар ду дунё сарбаланд бошад. Сомонаи Тоҷ Ньюз дар бораи устод Сафар Абдуллоҳ гуфтанд, мегӯянд, ки Сафар Абдуллоҳ яке аз пуркортарин олимони муосири тоҷик аст ва тоза аз Москав баргашта буд, ки нооромиҳо ӯро, яъне нооромиҳои соли 90-ум ӯро водор кард дубора миҳанашро бо дидани хунбор тарк кунад. Инак муддати бештар аз 20 соли ахирро дар хориҷ аз ватан мегузаронад ва шояд ин бахши зиндагонии ӯ пурбортарин солҳои талошҳои илмии ӯ бошанд. Сафар Абдуллоҳро сарнавишт ба шаҳри Олмотии Себистон ба Қазоқистон бурд ва ӯ аз баракати донишу тавоноиҳои илмию фарҳангии худ дар ҳавзаи адабию илмӣ ва маҳофили илмии онҷо роҳ ёфт. Ва воқеан устод Сафар Абдуллоҳ аз эроншиносони машҳури на танҳо минтақа, балки ҷаҳон аст ва дар маҳофили сиёсии Русия ҳам эътибору ҷойгоҳи худро дорад. Мо бори дигар ин зодрӯзро ба устоди гиромӣ табрик мегӯем ва Худованд ҳамеша ба эшон муваффақиятҳо насиб бикунад ва дар дунё ва охират сарбаланд бошад. Яке аз хабарҳои дигаре ки буд, ин туҳфаи соли навии Барқи Тоҷик ба мардуми тоҷик аст. Яъне Барқи Тоҷик тасмим гирифтааст, ки рӯзи 31 ва 1 ҳамин солро, яъне 1 январро, ба хотири иди соли навӣ мардумро бо барқ таъмин бикунад, то ин ки аз ин ид мустафид шаванд. Кори воқеан хеле хубе аст, вале суол инҷо меояд, ки чаро ин корҳо ҳам дар идҳои Рамазон ё идҳои Қурбон дида намешавад? Бахусус ман, ки дар Рамазон будам, шабе ки ид мешавад, занони бечора, модари тоҷик он қадар азоб мекашад, бегоҳ мешавад, онҳо то субҳ бедор ҳастанд, вале мутаассифона нон мепазанд, он чизҳое ки идона тайёр мекунанд, вале мутаассифона ин имтиёз, ки дар иди соли навӣ аст ва воқеан кори хубе ҳам ҳаст, инро дар дигар идҳо ҳам ин имтиёзро намедиҳанд. Ман аслан ба як масъалаи дигар аст. Охир шумо як бор тасаввур кунед, вақте ки имкони ин ҳаст, ки мо метавонанд рӯзи якуму 31-ум ва 1-ум масалан мардумро бо барқ таъмин кунанд, пас маълум мешавад, ки ин имкон ҳаст. Чаро дар рӯзҳои дигар ҳамин корро намекунанд? Чӣ боис мешавад, ки дар рӯзҳои дигар, масалан, бигзор, агар мегӯянд, ки масалан шояд ин об кам мешавад, ин мешавад, хеле хуб, биёяд, масалан, дар як моҳ як рӯз мардумро комилан барқ бидиҳанд, як рӯзи дигар масалан сарфаҷӯӣ кунанд ё ҳадди ақал. Ин хеле аҷиб аст воқеан. Чаро масалан дар рӯзҳои хос метонистанд мардумро барқ дода, вале дар бақия рӯзҳо наметавонанд? Дӯсти азиз, ин ҷои баҳс дорад воқеан. Ин соҳа яке аз фасодтарин соҳаҳо дар чи аст, ки бисёр чизҳо онҷо ошкор нест, маълум нест. Ва хусусан мебинем, ки Барқи Тоҷик бештар аз тарафи касҳое, ки ба масъулини он таъин мешаванд, ки хеле наздик ба оилаи ҳукмрон доранд, ва онҷо воқеан бисёр бозиҳои паспардагӣ хеле зиёд аст. Ва воқеан яке аз дӯстони мо дар Барқи Тоҷик кор мекарданд, яъне кормандони оддӣ воқеан хеле сахткӯш ҳастанд, пурталош ҳастанд, вале онҳое ки дар боло ҳастанд, масалан, онҳо ҳар кореро мекунанд. Яъне фасодзадатарин, яке аз фасодзадатарин ниҳодҳои чи ҳаст, ки бубин, ки он Барқи Тоҷик қарздор шудааст аз Сангтуда 1. Бояд он масъулин ҷавоб диҳанд, ки чаро қарздор шудааст. Ва оне ки мардум пули барқро мепардозад. Агар бо ин чӣ мегӯянд, ин ҳисобкунакҳои электроние ки имрӯз гузоштанд, ҳеҷ кас нест ки аз пардохти пули барқ гурехта тавонад. Воқеан мардум пули барқ куҷо мешавад? Боз меоранд, мегӯянд ки мо қимат мехарем аз самту да як, вале мардум ба мардум ба нархи арзонтар медиҳем. Вале вақте ки коршиносон мебинанд, мегӯянд ин аслан як хобпошӣ аст. Он чизе ки аз он ҷо мегиранд ба мардум ҳам ба ҳамон нарх мефурӯшанд, вале мутаассифона инро мезананд болои мардум ва боз мераванд пушти ҷайби мардум, ки ин қарзи барқи тоҷикро бояд буҷаи тоҷикӣ аз ҷайби мардум ҷамъ мешавад аз он ҷо бигиранд. Вале он масъулине ки ин қадар фасодкорӣ аҷиб аст, инҷо меоянд, инҷо барқи тоҷик дар фасод ғӯтавар аст, дар мушкилот ғӯтавар аст, қарздор аст, ин аст. Вале ҳар касе ки меояд масъулияти раҳбарии барқи тоҷикро мегирад, соҳиби қасру кушку мошину сармояи калон мешавад. Бале. Воқеан шумо чӣ хел мефаҳмед ина? Агар як ниҳод фақир аст, камбағал аст ё ин ки қарздор аст, чӣ хел мешавад ки соҳибони он ниҳод, он масъулине ки дар он ҷо интихоб мешаванд, дар як муддати кӯтоҳ соҳиби сармояҳои калон аз он ҷо мераванд берун? Воқеан аъмоли он ҷо ғайри шаффоф ҳаст. Масалан дар таомул ба фурӯхтани ин барқ ба кишварҳои ҳамсоя, Афғонистону дигар, аслан маълум нест ки чӣ қадар барқ мефурӯшанд дигар. Ва ҳамчунин дар таомул бо фурӯхти ин барқ ба Талко, ки 40% нерӯи барқи тоҷикро мегирад, ки воқеан агар мо чуноне ки пештар гуфта буданд, агар Талко ин нерӯро надиҳанд, мардум дар ин 20 сол аслан аз ин мушкили барқ азият намекашиданд. Вале мутаассифона онҷо бозиҳои пасибардагӣ хеле зиёд ҳаст ва ногуфта намонад ки барқи тоҷик мисли Талко яке аз ниҳодҳои равғантарин дар Тоҷикистон маҳсуб мешавад. Як чизи дигар ки ин аст ки Тоҷикистон воқеан эълон кардааст ки қурби сомонӣ, яъне ҳудуди 40% аз аввали сол то ахир 40% коҳиш ёфтааст. Медонед боз чӣ кор карданд? Онҳо мутаассифона, бинандагони гиромӣ, бубин ки он бечораи саррофи бечораи тоҷик ки ба хотири ин ки ҷаримаи ҳангуфте ба он бар дӯши он гузоштанд ва сабаби худкушии ӯ шуд, ва коршиносон гуфтанд ки ин ҷаримаҳои ҳангуфт алайҳи саррофони бечора авоқиби баде дорад. Вале мутаассифона имрӯз шудааст қонуни наверо ба тасвиб хоҳанд расонд ки табодули ғайриқонунии асъор, ғайриқонунӣ дар қавсак, яъне ҷиноят аст. Яъне дар кодекси ҷиноӣ инро дароварданд. Яъне боз мушкили саррофон бештар мешавад, яъне назорат болои саррофон воқеан бештар мешавад. Ва аҷиби аз ҳама ҳамин аст ки онҳо мегӯянд ки саррофонро ба болоравии қурби суми миллӣ муттаҳам мекунанд, дар ҳоле ки вале дар ҳоле ки кор афтодаҳо гуфтанд ки мераванд аз бонкҳо қимати хеле боло, агар дар бозор 7,45 сомонӣ бошад, мераванд онҷо 7,57 чанд мехаранд. Масалан бибинем ба сомонаи Озодагон ки гуфтааст ки корофтадаҳо бонк, корофтадаҳо гуфтаанд ки бонкҳо долларро 7,58 сомонӣ мефурӯшанд. Масалан Холиқназар Ҷумаев, сокини шаҳри Душанбе, дар саҳифаи фейсбукиаш навиштааст ки барои $100 амрикоӣ зарур шуд. Хеле ҷойро кофта, ниҳоят дар бинои асосии Тоҷиксодиротбанк, бибин, як банк, Тоҷиксодиротбанк, ба арзиши 750 сомонӣ онро харидорӣ кардам. Акнун кӣ гуфта метавонад ки дар болоравии қурби доллар кӣ гунаҳгор аст? Нуқтаҳои мубодилаи асъор ё бонкҳо? Яъне бонкҳо рафтанд, ин коршиносҳо ҳам таҳдид карда буданд, ки ҳушдор дода буданд ки ин кор сабаби аъмоли ғайриқонунӣ ва пуштипардагӣ зиёд мешавад. Имрӯз бонкҳо ҳам шурӯъ карданд ба ин корҳои ғайриқонунӣ. Бибинед, шумо аслан қазияи масъулини мо як чиз аст. Дар тамоми, на танҳо дар ин бозори сиёҳи бонкҳо, дар умуман мо як мушкил дорем. Фарҳанги масъулини имрӯзаи мо як чиз аст. Манъ кардан, зӯроварӣ, бо зӯр манъ кардан, зиндон кардан, ҷарима кардан, бастан, мамнӯъ кардан. Ин намешавад охир. Ин роҳи ислоҳи кор нест. Бале. Бояд ина аслан агар мехоҳанд ки масалан ин як раванди дурусти худро пайдо кунад, биёянд бо мардум дуруст суҳбат кунанд. Масалан агар онҳо имрӯз нуқтаҳои мубодилаи асъорро бастанд, чӣ мешавад? Як нафаре ки дар бозор, барои мисол, ин табиӣ аст дар Тоҷикистон, инро ман зиёд вохӯрдам, ки мардум вақте мераванд дар бозор мебинанд ки масалан як нафар савдогар барои ба рафтан, барои масалан бор оварданаш аз хориҷ ба пул, ба доллар ниёз дорад. Он ҳеҷ вақт намеравад банк, дунболи банк ё ин ки масалан нуқтаи мубодилаи асъори расмӣ, ки ҳоло маълум нест. Ман мутмаинам, ин агар ба он касоне ҳам ки иҷозати табодули асъор медиҳанд, дубора бо як ришваи калон, ин махсус ба хотири пул кардан як гурӯҳ аст боз. Ҳамон гурӯҳи афроде ки ин корро карданд, дубора аз ин ҳамин саррофиҳо, мутмаин бошед. Боз ин хабарро ҳам шояд дар баъдтар дар хабаргузориҳо хоҳем дид, ки ҳамин саррофҳо дубора мераванд як ришваи калон пардохт мекунанд ва иҷозаи мубодилаи табодули асъорро бо дарёфт мекунанд. Ин ҳамин аст. Вале чаро бо ин роҳ то куҷо меравем? Боз рафтан, масалан имрӯз дар бозор бо метавонанд мардум аз тариқи ҳамон савдогарҳо ё инки аз тариқи ҳамон тоҷирони бозорҳо пули худшонро иваз кунанд, рафтан мераванд, масалан на дунболи банк мераванд, на ягон ҷои дигар. Вале инҳо бояд аз реша мушкилотро ҳал кунанд. Бо зӯр, бо ин манъ кардан, бо фишор овардан на асъори миллиро қурбаша ҳифз карда метавонем, на масалан долларро дар ҷумҳурӣ зиёд карда метавонем, на охир аслан истеҳсолоте надорӣ ки як ҷо содирот кунӣ ва аз он ҷо пул ворид кунӣ. Дигар чӣ кор мекунед? Бо зӯр бояд як роҳи дуруст пайдо кард. Дар шарҳи қазия Абдуғаффор Қурбонов, сухангӯи Бонки Миллии Тоҷикистон, ба Озодовон гуфт, бонкҳо набояд долларро аз қурби муайян кардаашон қимат фурӯшанд. Набояд. Вале саррофон набояд не, ҷарима мешаванд. Ва боз гуфтааст ки агар касе инро дид, шикоят бикунад. Чаро шумо яъне саррофонро бар асоси шикояти шаҳрвандон ҷарима намекунед, худатон рафта, ниҳодҳои махсус рафта онҳоро ҷарима мекунанд, вале дар масъалаи бонкҳо бояд шаҳрвандон шикоят кунанд, ки бар асоси шикояти шаҳрвандон. Ин як дурӯягӣ, як духӯрагӣ дар таомул аст, ки дар охир ҳама меравад ба он сари мардуми бечора, саррофоне ки воқеан бо сад мушкил ин пешаро ихтиёр кардаанд ва кор мекунанд дар ин пеша, воқеан бо мушкилиҳои зиёде рӯбарӯ мешаванд. Яке аз хабарҳои дигар ки буд, Зубайдуллоҳ Розиқ, раиси маҷмаи уламои ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, марди ҷасур, сиёсатмадор, донишманд, рӯҳонии машҳур, ки 75 сол, 72 сол умр дорад. Имрӯз он бечораро бо туҳматҳо, бо туҳматҳои бофтаву сохта, бо се туҳмати сохтаву бофта он бечора муттаҳам мекунад. Ва воқеан акаи Зубайдулло, ки мо мешиносем, як инсони раҳимдил, инсони ватандӯст, ки ҳамаи қариб шаҳрвандон он мақолаҳое ки менавишт дар бораи ислом, дар бораи онро хондан ва он шахсиятро мешиносанд, воқеан ҷои таассуф мехӯрад, ки дар ҳаққи чунин фарзандони ватан чунин ҳукмҳои ноодилона, чунин рафтори ноҷавонмардона сурат мегирад. Албатта, домла Зубайдулло яке аз шахсиятҳое аст, ки вай он кас устоди забони адабиёти тоҷик буданд дар донишгоҳ хатм кардаанд, муаллими забон адабиёт, солҳо ба шогирдон дар мактаб дарс доданд аз фанни забон адабиёти тоҷик. Ва яъне шахсияте ҳаст, ки аслан як шахсияти фарҳангӣ, як шахсияте ки ҳамеша, агар ёдатон бошад, ҳар вақт ки бо ӯ рӯбарӯ мешудем, як табассуми хосе дар лаб дошт ва бо диданаш ҳамин ки ҳар вақт номи домла Зубайдуллоро мешунавам, ҳамон табассум пеши рӯям меояд, ҳамон табассуме ки дошт. Ва ӯ касе набуд, ки масалан ӯро битавон ба осонӣ муттаҳам ба ифротгароӣ, ба терроризм ё ба ин чизҳое кард, ки воқеан сафсата ҳастанд ва имрӯз ба болои ин марди наҷиб бор карданд. Шахсияте ки аслан биёем як бор фикр кунем, вақте шахсе ки аз дар мактаби миёна шогирд тарбият кардааст ва забон ва адабиёти модарии мардумро ба онҳо ёд додааст, онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кардааст, худаш борҳо аз ӯ мешунидем ва борҳо медидем, ки дар бораи ватандӯстӣ, дар бораи масалан хидмат ба мардум чӣ қадар суҳбат мекард, чӣ қадар сухан мегуфт ва ҳамаи мардуме ки ӯро мешинохтанд, аз он камтарин амал ё гуфторӣ масалан зидди инсонӣ ё инки камтарин амале ки аслан баёнгари ифрот бошад, дар ӯ вуҷуд надошт. Он як шахсияти бисёр мӯътадил, бисёр миёнарав ва як инсони ҳалим, меҳрубон, шахсе ки аслан бигем як ифротгароӣ ё ки масалан терроризм бо он аслан ду чизи мутазод аст бо домулло Зубайдулло. Чаро инро бо ҳам овардан, ҷамъ кардан, аслан намечаспанд инҳо? Охир то куҷо метавонем мо бо туҳмат, бо дурӯғ, бо буҳтон чунин афродеро пушти зиндон барем, пушти панҷара барем? Чӣ кор мехоҳанд бикунанд бо инҳо? Хуб, инро зиндон кардед, андешаашро чӣ кор мекунед? Домулло Зубайдулло агар рафт зиндон, андешаи домулло Зубайдулло имрӯз дар тамоми батни ҷомеаи тоҷик ҷорӣ аст. Фикри домулло Зубайдулло имрӯз дар ҷомеаи тоҷик ҷорӣ аст. Мехоҳед, намехоҳед, андешаи домулло Зубайдулло ҳамон обе ҳаст, ки дар ҷараён аст. Бовар кунед, як чиз аст, имрӯз бархурди андеша бо бархурди ҳукумати имрӯзии мо ду чизи мутафовит аст. Ҳукумати мо имрӯз мисли он санге амал мекунад, ки ҳар чизе ки дар пешаш биёяд, онро боз медорад. Чӣ гуна? Вақте як санг аз як баландӣ сарозер мешавад, ба аввалин монеае ки бармехӯрад, ба он бархурди сахт мекунад ва меистад. Ҳукумати мо имрӯз айни ҳамин корро мекунад. Ҳар чизе ки аз пешаш мебарояд, билофосила ба як бархурди шадид бо он мекунад ва дар ҳамон ҷо мемонад. Вале андешаи домулло Зубайдулло ва андешаи Наҳзат ва андешаи касоне ки воқеан озодихоҳ ҳастанд, на танҳо Наҳзат, имрӯз тамоми озодихоҳон, ин андешаи Наҳзат андешаи як гурӯҳ, як шахс нест, ин андеша андешаи миллӣ аст воқеан. Андешаи миллии озодихоҳӣ имрӯз мисли об аст. Вақте об аз дар як ҷо ҳаракат мекунад, ба аввалин монеа бармехӯрад, чӣ кор мекунад? Каме сабр мекунад, бо шиддат бархӯрд намекунад, аз тарафи дигари он монеа роҳ меҷӯяд. Агар пайдо накард, ба тарафи дигари монеа меравад. Агар пайдо накард, аз роҳ пайдо кард, меравад. Агар накард чӣ? Инқадар сабр мекунад, ки билохира пур мешавад ва аз болои монеа мегузарад. Андешаи миллӣ, андешаи домулло Зубайдулло, андешаи миллии озодихоҳӣ айни ҳамин об аст. Билохира ин монеаҳоро ё роҳе пайдо карда мегузарад, ё ин монеаҳоро аз болош мегузарад, ё монеаро бо худ шуста мебарад. Ин табиӣ аст, мутмаин бошед ба ин. Пас биёед як бори дигар биандешед ва чунин як афроди фарҳехтаи бузургсолро эҳтиромашро ба ҷо биёред ва бимонед, ки дар ҳамин чанд соле ки шояд аз умраш мондааст, роҳат зиндагӣ кунад ва ба тарбияи насли навраст ва тарбияи миллати тоҷик ва ҳамон меҳрубонӣ ва утуфат ва латофате ки дорад, ба ҳамон дар ҷомеа бипардозад. Ин вақте ки ин қарорҳои ноодилона инҳоро мебинед, ҳамон сухани шоир ба ёд меояд, ки ин чӣ шӯрест дар даври қамар мебинам, ҳама пур аз фитна ва шар мебинам. Воқеан. Ва боз яке аз рӯҳониён ва сиёсатмадори шинохтаи тоҷик дар ҳамтари вазъият як бор гуфта буд, устод Ҳоҷи Акбар Туроҷонзода, ки чӣ кунем ки замин баланд аст ва замин замин сахт аст ва замин сахт аст ва осмон баланд. Воқеан. Ва яке аз дигар чизҳое буд он сафари устод Муҳиддин Кабирӣ ва ширкаташ дар конфронси байналмилалии ваҳдати исломӣ дар Теҳрон. Аввал ҳукумат, яке аз мақомот, масъулини кумитаи дин эътирози худашро баён кард, баъд нашуд. нота фиристоданд, расман нота ба чӣ фиристоданд. Ва аз ҳама таажжубаш ин аст ки ин Сафар Абдулло, не, Сайфулло Сафаров, яке аз кормандони маркази таҳқиқоти назди президент, он гуфта ки яъне тақрибан як нав Иронро таҳдид карда, ё бо мо бош ё бо терроризм. Яъне ин Сафар Сайфулло Сафаров кор ба ҷое расидааст ки терроризм ва ғайри терроризмро ҳоло то як нафар аз маркази таҳқиқоти стратегии Тоҷикистон мушаххас мекунад. Бале, не, ҳатто ин Сайфулло Сафаров чӣ қадар эҳтиром нисбати устод Муҳиддин Кабирӣ доштанд ва чӣ қадар равобит доштанд, вале имрӯз ин меояд аз номи ҳукумати Тоҷикистон, аз номи маркази таҳқиқот мегӯяд ки шумо чӣ тавр як террористро қабул мекунед. Валлоҳ, хитоб ба Сафар Сайфулло ва онҳое ки ин гапҳоро мезананд мекунам, шумо шахсияти Муҳиддин Кабириро хуб мешиносед. Он ҳеҷ вақт террорист набуд ва ҳеҷ гоҳ фикрҳои ифротӣ надошт, балки шахсияти ӯ ҳатто онро танқид мекарданд ки сиёсатҳои сабру таҳаммули аз ҳад зиёд дошт. Он фарзонаи миллатро шумо бо ин кортон на ин ки онро пас мекунед, ҷойгоҳи ӯро ба ҷойгоҳи ӯ латма ворид мекунед, баръакс худро шармандаи дунё мекунед. Ва воқеан он Сабури Давлат чӣ тавре ки дар чӣ навиштааст дар Фейсбук, ки он ҳам дар сомонаи Паёмнет мунташир шудааст, ин гуфтагие ки Сабури Давлат яке аз корбарони шабакае ки шумо бо ин корҳоятон, бо ин корҳоятон шумо чӣ кор мекунед? Бо ҷаҳон ҷанг мекунед. Имрӯз агар Эрон қабул кард, фардо боз Туркия ва Урупо ва Амрико ва ҳамаи кишварҳои исломӣ ва инҳо аз ин шахсият, аз ҳизби Наҳзати Исломӣ истиқбол мекунанд ва он медонанд ки ин воқеан он чизҳое ки дар ҳаққи ин шахс мегӯяд, дар ҳаққи ҳизби Наҳзат мегӯяд, 100% дурӯғ ҳастанд. Шумо баръакс агар нигоҳ кунем, яке аз бародарон хеле хуб гуфта буд, дар Фейсбук ҳам навиштагӣ буд ки ба ҷавоб ба Сайфулло Сафаров, ки ҳаст террорист? Оне ки ба сабру таҳаммулу хештандорӣ даъват мекард ё оне ки садҳо одамҳоро зиндонӣ мекунад, мекушад, таҳқир мекунад, шиканҷа мекунад, он аст террорист. Дуруст аст, воқеан ҳам ҳамин аст. Вале ман аз дӯстон хоҳиш мекунам, як мусоҳибаи Сайфулло Сафаров бо Абдуқаюми Қаюмзод анҷом дода буд дар маркази ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон. Ин мусоҳиба дар фикр мекунам вуҷуд дорад дар шабакаи Ютуб ва дар дигар шабакаҳо. Дар интернет вуҷуд дар интернет вуҷуд дорад. Агар ин мусоҳибаро як бор бибинанд ва махсусан худи Сайфулло Сафаров, ки дар он мавқеъ ки чанд соле ҳам нагузаштааст, воқеан ҳам фикр мекунам соли 2013 охирош буд ё 2014, дар ҳамин муддат наход ки ҳизби Наҳзати Исломӣ ин қадар тағйир карда бошад. Назари Сайфулло Сафаровро дар он мусоҳиба шумо дар бораи ҳизби Наҳзат бибинед чӣ гуфтааст ва ҳоло шумо худатон дарк хоҳед кард ки ин сухани Сайфулло Сафаров бо он суханаш чӣ қадар тазод дорад. Яъне бибинед чӣ мегӯянд воқеан, ё он суханашро бояд Сайфулло Сафаров рад кунад ё ин суханашро. Яъне ин аҷиб аст. Сайфулло Сафаров ва онҳое ки имрӯз дар курсиҳо нишастаанд фикр мекунанд ки ин курсиҳо ба онҳо вафо мекунад, вале ҳадди ақал шумо ки ҳақиқатро гуфта наметавонед, ҳадди ақал сукутро ихтиёр кунед. Ё мисли Ҳафиз Бобоёров ки ин қадар ҳизбро мезад, ин қадар аз ҳукумат дифоъ мекард ва ҳукуматро як ҳукумати дунявӣ муосири демократӣ мехонд, ки ба сабаби як эътирозаш ба қарори пешвои миллат он сабукдӯш шуд. Ва боз дар ин зимн ҳам устод Муҳиддин Кабирӣ, раҳбари ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, бо яке аз сайтҳои интернетӣ дар худи Эрон ба номи Дипломосии Эрон як мусоҳибаи хеле хубе анҷом додааст ки воқеан аз ҳама бинандагон ва бародароне ки дастрасӣ ба интернет доранд хоҳиш мекунем як бор онро бибинанд ва чӣ қадар воқеиятҳо ва чӣ қадар ин шахсият ки онҳо ин қадар он бечора мисол устод Муҳиддин Кабириро туҳмати терроризму куштор ва қатлу инҳо карданд, чӣ қадар хуб бо таҳаммул чӣ қадар ҷавоб медиҳад ва боз дар он мусоҳиба аз муколама, аз диалог, гуфтугӯ суҳбат мекунад, ки ман ахири мақолаи устод Муҳиддин Кабириро ба самъи шумо мерасонам, бародарони азиз, ки бибинед. Бинандагони гиромӣ, паёми ниҳоии ҳукумат ин аст, ки мо довталабона ҳимнитро таътил кунем ва сипас онҳоро, онҳо яъне ҳукуматиҳо, дар бораи масири роҳи ояндаи мо вориди гуфтугӯ шаванд. Бинобар ин онҳо шарти аввалро таътили Наҳзат эълон карданд ва гуфтанд, ки қабл аз он ҳеҷ гуфтугӯе нахоҳад буд. Ҳоло вақте бо чунин адабиёте, бо Наҳзати дорои решаи таърихӣ, дастовардҳо ва маҳбубияти мардумӣ суҳбат мешавад, баёнгари он аст, ки онҳо яъне мақомоти тоҷик дунболи гуфтугӯ ва роҳҳалли мусолиматомез нестанд. Онҳо дунболи эҷоди як низоми худкома ва такҳизбӣ дар кишвар ҳастанд ва мехоҳанд, ки ҳама аҳзоб, гурӯҳҳо ва ҷараёнҳо низ аз як нафар ва гурӯҳ ҳарфшунавӣ дошта бошад. Ин барои миллати тоҷик муносиб нест ва дар ниҳоят ин сиёсат авзои дохилиро ба ин марҳалаи хатарнок расондааст. Воқеан суҳбати ихтисосӣ, мусоҳибаи ихтисосии хеле хуб ҳаст, ки иншоалло мо шуморо даъват мекунем, ки онро то ҳадде агар имкон бошад, интернет ба интернет дастрасӣ дошта бошед, як бор бингаред, аз иншоалло аз фоида холӣ нест. Охирон хабаре ки ҳаст, як кӯдак, як ҷавони ноболиғи тоҷик аз модараш боз ҷудо шудааст дар Русия. Яъне мақомоти интизомии Русия як кӯдакро меян, модарро бо ҳамроҳи фарзандаш мебинанд, аз онҳо паспорт талаб мекунанд, онҳо медиҳанд, ҳеҷ мушкил надорад. Вале вақте ки метрискаро даъват мекунанд, талаб мекунанд, ин кӯдак метрискаро надорад, шаҳодатномаи таваллуд, пас онро мебаранд ба боздоштгоҳ. Яъне ин дар ҳоле аст, ки чанд вақт пештар мо аз ёди мо ҳодисаи Умаралӣ Назаров, он тифли 5-моҳаи тоҷик, аз ёди мо нарафтааст. Яъне ку он мақомоте, ки бояд аз ҳисоби мардум, хусусан он сафоратхонаҳо, кормандони дипломатии кишварамон дар Русия, ки аз ҳисоби мардум унҷо маош мегиранд, чаро намераванд ин масоилро матраҳ бикунанд, аз ҳаққи ин бечораҳо дифоъ кунанд? Дуруст аст, воқеан ҳам ин мушкил аст, вале фикр намекунам масъулини мо бо ин зудиҳо ба ин мушкилот расидагӣ кунанд. То замоне ки ҳукумат аз мардум вобаста нест, мо ин мушкилотро хоҳем дошт, мутаассифона. Ва умедворем, ки дар ояндаи наздик масъулини мо ба ин қазияҳо ҷиддитар муносибат кунанд ва ҳадди ақал ҳамун чиз мегӯянд, соҳаи муҳоҷирате, ки имрӯз дар Русия фаъол ҳаст дар назди сафорат ва воқеан ҳам аз пули муҳоҷирин зиндагишон мечархад, ҳамонҳо ҳадди ақал як фикре бикунанд ва бираванд ҳадди ақал. Воқеан мегӯям, охир дигар чӣ мондааст? Наход ки шумо аз як тифле, ки дигар барои он ҳеҷ як қонуни иҷозати масалан боздошташро намедиҳад, шумо натавонед аз он дифоъ кунед. Аз Умаралӣ натавонистед, пас аз ин бечора бикунед, ба номи Насим аст. Дигар чӣ кор мекунед шумо охир онҷо? То кай аз ҳисоби муҳоҷир, аз ҳисоби мардум мехӯреду коре намекунед? Хуб, биёед барои ба назди мардум биёед. Аз ҳуқуқи бузургсолҳо наметавонед дифоъ карда, о ин кӯдакҳо дигар барои ҳеҷ кас пӯшида нест, ки ҳеҷ ниҳоде ҳаққи боздошти кӯдакро надорад, ҳаққи ҷудо кардани ӯро надорад аз модараш. Хуб, биёед ҳадди ақал аз ин дифоъ кунед. Яъне аз ин ки баъд кор бузургтар шаваду ва даъват кунед, ки ба хотири ин ки дигарҳо аз он сӯистифода накунанд, аз ҳадди ақал ба хотири ин ки мо сӯистифода накунем, шумо биёед ва ба ин мушкилоти мардум расидагӣ кунед. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи «Боз чӣ гап», муруре ба ҳаводис ва ахбори рӯз. То барномаи дигар, то боз чӣ гапи дигар, то боз чӣ гапи дигар, худо ҳофиз, дар паноҳ, саломат бошед.